охири ҳафта дар водиҳо боридани борон ва дар ноҳияҳои назди кӯҳию кӯҳӣ бориши барфи шадид дар назар дошта шудааст. иттилоъ медиҳад Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо истинод ба агентии обу ҳавошиносии мамлакат дар қитъаҳои роҳҳои мошингарди Душанбе Чанок, Душанбе Ваҳдат Лахш, Душанбе Рашт, Душанбе Сангвор, Душанбе Кулоб, Шоҳин Дарвоз, Ванҷ Хоруғ Ишкоши Мурғоб яхбандӣ дар назар дошта шуда, дар баъзе ҷойҳо барфтӯдаҳо ба амал омада хатари баланди фаромадани тарма ва сангрезӣ боқӣ мемонад. Дар робита ба ин Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании мамлакат бори дигар аз аҳолӣ хоҳиш менамояд, ки дар ин рӯзҳо то ҳадди имкон аз сафар ба манотиқи осебпазир ва минтақаҳои хатарнок, инчунин ҷамъоварии ҳезум, рафтан ба чарогоҳ, моҳидорӣ ва шикор худдорӣ намоянд. Кумита ба ронандагон хотиррасон мекунад, ки дар шароити бориши барфу яхбандӣ нақлиётро бо воситаҳои барои чунин шароит зарурӣ таъмин намуда, қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва ҳангоми гузаштан аз қитъаҳои дорои хатари тармафароӣ масофаи байни мошинҳо бояд қатъӣ риоя карда шаванд. Ҳангоми дар кӯчаҳо ҳаракат кардан ҳам хеле бо эҳтиёт будан зарур аст, зеро ҳолати шикастани дарахтон ва кандани хатҳои баландшиддати барқ дар назар аст. Қаблан Кумита хабар дода буд, ки бар асари бориши зиёд ҳолатҳои фаромадани тарма дар минтақаҳои вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, қаторкӯҳҳои Ҳисор, инчунин шоҳроҳҳои Хоруғ Ишкошим, Душанбе ва Рзоб Айнӣ, Хоруғ Мурғоб ба қайд гирифта шудаанд.